ассалому алайкум дӯстон, мардуми ту подписчикои Саудо ТВ 01, мардуми дурай ватан, нафарое ки доимо Саудо ТВ-ро тамошо мекунед. Имрӯз чизда 29 сентябр соли 2025 сол навори мошинҳои фурӯшии арзон дар канали Саудо ТВ. Беҳтарин мошинҳо дӯстон, 15 дона мошин ҳастае ки пешкашон мекунем, нарх наво бениҳоят арзон. баъдан барои реклама хона, замин, мошин, квартира чизе боша дар WhatsApp рӯй кунен, рекламаш мекунем дар YouTube, TikTok, Instagram фурӯхта метем. ирӯза наварда ҳастай, Nexi ҳастай, Lacetti ҳастай, Toyota ҳастай, Mercedes ҳастай, Astra-G ҳастай, Opel Hatchback ҳастай бача азиз, Opel Caravan ҳастай дӯстон азиз. хоб баъдан 2107 ҳастай, мошинои боркаш ҳастай, пешкашон мекунем. Лайкор рамонен навора тамошо кунем бача азиз. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дошта бошен, ширкати грузоперевозки Акай Хуршеда тавассиятон метавонем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар метавонед муроҷиат кунед, омада худшон бортона аз ҷои зист омада мегиранд, аввалаш худон баъдан соқ саломат ба ватан мебарам бачо. борҳо бурда мешавад Душанбе, Кулоб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Рӯғонтепа, Моминобод, Восе, Ҳамадонӣ, Шаҳри Туз, Темурмалӣ, Калхозобод, Уялӣ, Хуросон, Фархор, Фахрободу, Калхозободу, хулас ба тамоми самто борҳоро рӯй мекунанд. марҳамат аз номи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акай Нозим муроҷиат бикунем бача азиз. дӯстон мегзарем ба якумин мошини фурӯшии имрӯзамон. Лабо нигоҳ кунен, бениҳоят лабо зур, нархи дастрас, просто мошинча тозаи бадайда. Даево лабо ҳастае ки 2017 сол навошай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Турсунзода Регарда қарор дорад ки нархша 96 000 сум мега. 96 000 2017 сол. ира мегири 5 сол ба гарантия, умуман устора намешиносӣ. муомилаи созура 96 та. Телефон WhatsApp рӯи экран меброяд. аз номи канали Саудо ТВ занг бизан. растамошка дора, ҳуҷҷат утилизатсия кардагӣ тайёра кай. мошинча ҳолати нахаду беҳтарин вариант барои кору бори зиндагӣ. марҳамат дӯстон, аз номи канали мо ҳамроҳяка чахчах кунед. 96 000 даево лабо 2017 выпуск бача азиз. дӯстон мегзарем ба дуюмин Мерседеси фурӯшӣ. Mercedes Benz C-Class ҳастае ки солаш 96 сол. айни ҳол дар Душанбе қарор дорад ки нархша меган 40 000 сум мегем бо савдо мешавад. фақат бензини газ, объем 1.8 тае, кашиши зур, коробкаш механика, мошинча 100%, 4 та баллонаш пачка. тамоми сезон дӯстоне ки все сезона дӯстон азиз. хоб люк дора, кондитсионер дора, японка ҳай, мошин кадоме ки мисол мегирен, ина марҳамат занг занен мефаҳмидагиё бо омада мисол устоқати бисанҷанаш, коробка 100%, утилизатсия дора, ҳуҷҷати солонаш 5 моҳа ҳастай, нарх бошад 40 000 сомонӣ. 96 сол, C-Class. марҳамат дӯстон, пирсен хитон далчибо. мегзарем ба сеюмин Kia Morning фурӯшӣ. Kia Morning ҳаста бачаз ки дар шаҳри Ҳисори Бостон қарор дорад. солаш 2015 сол 68 000 сомон. нигоҳ кунед нарха дӯстон, 68 000 сомонӣ. 2015 бениҳоят, яъне ки тозагишта гарантияш қатъияй. объемаш 1.3 автоматика. камрас худак, мошинаи сабукак. ҳамиқа ки мошинчаи майдаакай. ранги Nexio ва ранги аму матизор бача азиз, тико матиз. утилизатсия дора, ҳуҷҷатош 2 моҳи дига ҳастай. мошин ҳичи расход надорад, дар ҳолати хуб қарор дорад. пробегаш 6642 километр. бензин камрасход 6-7 литр. марҳамат дӯстон, зангза бигирен 68 000 сомонӣ. одамое ки эҳтиёҷ ба Kia доштен, мисол навшофирен, инаи мошинча зури бадай. кам расходакай. устора мақсад 5-6 сол намебинен, чунки солаш нав.
занг занен масякин бигиринаш хуштуак ҳай када бигардин аз пишти кору бору зиндагӣ. Номеро шавнен 0707 Kia Morning бача азиз. Лайкора монен дар канал подписа сагин далчи бид. Мегзарем ба чорумин ниваи фурӯшӣ. Ваз нива астае ки 2013 сол соли барориш. Дар ҳолати хуби техникӣ объём 1.7 коробка механика ҳуҷҷат дора. Сӯзишвориш бензин пробег 56000 километр бача азиз. дар Подмосковский қарор дорад. Подмосковский қарор дорад. Московский да қарор доштааст. Подмосковий. Хоб Ременский район нарх 500,000 рубл муомилаи соз дора. ватсапшонро экран мебарад. иваз ба мошини Зафира ё караван дар Тоҷикистон боша агар иваз вариант дорем. хеле ба нарх ба суми русӣ 500,000 рубли русӣ. 500,000 ҳами озираш курс қати ҳами 55-60,000 рубл мешавад. 60,000 сум мешавад. ина марамазун далш хитом пурсонше ниваи 2013 ки солои бениҳоят наошай баша азиз. занг аз уми канали савдоти пурсоншен. мегзарем ба панҷумин Opel Astra J фурӯшӣ. Opel Astra J астае ки солаш 98 дар ноҳияи шаҳри нав 38,000 сум нархаш. бензини газ, мотори 1.6 простои ба фикрам, коробка механика, мотораш 100%, краска нав, ҳуҷҷатош ҳастай, салон тоза, пусидагӣ надора, бо камтар муомила мешава. мехаридагиё мисол омода бошен. серьёзни харидоро омада пеш бинен, иншоалло камтар муомила дорад. 38,000 сум Astra J мехаре бачаҳо. ки озирашта ами хечибекурам 38 чилта гуфтесян. ки шумо Astra J-ра дар 38,000 солаш 98 метавонем бихарем. марамаз зангза аз уми канали мо пурсед. лайкора монем бачаҳо, подписа сакрен, хонаҳотона аз замину мошино рой кунед, рекламака фурӯшта бигзорем. пашта рӯза навор дорем. иншоалло кормон фақат эълон кардани корои шумо. мегзарем ба шашумин грузовой газели фурӯшӣ. одамое ки газели фурӯшӣ хоҳиш карден я марамат бигиренш. грузовой газел солаш 2002 коробка механика, сӯзишвориш бензини газ, ноҳияи кушониён, ҷамоати заргар, деҳаи камсамолда қарор дорад ки нархша 33,000 сум меган. хеле нархҳо дӯстон кам аст. 33,000 газел механем ки ози портерор 115,000 меган ки газел бо айпортера хушту мисол бор мекунад бача азиз. 33,000 муомила дорад. рақамҳои ватсап, рақамҳои дастӣ рӯи экран мебарад. занг зад пурсен. тоҷикистон ватсап дорад, русия ватсап дорад. аз номи канали Савдо ТВ ба делипар дӯстон муроҷиат карда метавонем. ина марамат 33,000 сум. кузовшам мисол калон хушту, охиршам зура бача азиз. тахтагӣ фасонак. мегзарем ба ҳафтумин Nexi фурӯшӣ қабул кардагӣ. Nexi Daewoo астае ки солаш 96 сол дӯстон азиз. дар шаҳри Душанбе 13,500 сомонӣ мегӯянд ки бензин плюс газа. объём 1.5 1.6 коробка механика. ватсап ахираш 4-16 аз уми канали мо занг зад пурсен. любители Nexi бениҳоят бисёрай, чунки мошин камрасходае. арзонакан камрасхода ба ҳамон хотир талаботаш бениҳоят бисёрай. одамое ки мо дар занг мезанем мепурсидем, комментария мекардем, ина марамат бигирен. мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор коробка Astra J мега. хадавои 100%, 4 та балон нав, ҳуҷа утилизатсия надорад. срочна фурӯшӣ 13,500 сомонӣ. светои металлик марамат зон хитом бо занг зад пурсоншен. баъд бачаҳо азиз ҳамон мошинотон ҳаракат кард, видеонавор кард, рой кунед, чен суратҳои холӣ, хонаҳоро, заминҳоро рафта хидмотнавор кунед, бо беҳтарин мешавад. дар ватсап оиди ҳамаш метавонед муроҷиат кунед. аввалу охир видеора ватсап мо мондагӣ бача азиз. мегзарем ба ҳаштумин 2107 фурӯшӣ. лада ваз 2107 астае ки нахаду тоза бача азиз ки краска сия, ойноришам сиякадагӣ 2011 сол соли барориш ки дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 33,000 сум мега муомилаи соз дорад. бензин плюс газ, мотори 1.7 коробка механика. рақами ватсап ахираш 4224 аз номи Савдо ТВ ба делипар метавонед муроҷиат бикунед бача азиз. мошин ҳолати хуби техникида қарор дорад. 7 моҳи дига документ дорад. хоб задни мост овоз дорад. мошин дига камбудӣ надорад дӯстон азиз. мешини ҳай мекунӣ, фақат муомилаи созам нашоти ҳамо одамое ки серёз мехаранд дора. рақамош 4 та 2 бача азиз. занг зад пурсен. 33,000 сомонӣ
аз рӯи канали Saudo TV муомила карда метавонед бача азиз. мегзарем ба нӯҳумин мошини фурӯшӣ. Самосвал зил астае бачаҳоз ки фурӯшиаи солиш 98 сол ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Сӯзишвориш газ плюс бензинай. Зили фурӯшӣ 33, яъне ки хоб самосвал зили 98 выпуск буда солҳои нав бошад ки 62000 сум мега бачаҳоз. Ина нигоҳ кунед. Таи аммо самосвалаш тоза ҳаг мисол пусидагӣ надорад бачаҳоз азиз. Краскашам хай ҳамин ҳолат. Ина балонош. Балоношам нав будааст. дар ноҳияи рӯдакӣ 62000 сум муомилаи соз карда мешавад. Самосвал дӯстон азиз хеле вақте ки мисол бора бор мекунанд автоматик худаш чапа мекунад бортона ки мисол барои осон кардани кори ҳар як истифода баранда башад азиз. Муомилаи соз дора 62000 сум. Рақамҳои дастии ахираш 5995 да метавонен муроҷиат бикунед. Одамое ки эҳтиёҷ ба зил доштен, занг мезанед, комментария мекарден, фақат аз рӯи канали мо занг занед, худо хоҳад бо иншоалло арзонтон мекунад бачаҳо азиз. мегзарем ба даҳумин Toyota Mark II фурӯшӣ. Toyota Mark II астае ки любителиёш гарени бисёре дӯстон азиз, чунки мошин камрасходая хеле арзонанда аст, солҳои 95-96. хоб соли мошин боша 95 сол дар истифода қарор дорад бачаҳо азиз ки 40000 сум мега газ плюс бензин, объем 2.5 коробка автомат бачаҳо азиз. Ина маромад 95 сол Toyota метавонед бихаренаш. мошин дар ҳолати хубай. Мошинаи мисол ино чӣ хел бигем бачаҳо, мошинаи пешанд, чизои пеш ҳамаш иншоалло бақувватанд бачаҳо. хоб мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Техосмотр утил дора. Балоно гдета 80-90% алишам мешавад. Савдо дар назди мошин. Алиши вариантора худтон пешниҳод кунед. Шояд ки маъқул шавага алишам бикунем. Варианти алиши ҳастае. хеб ба сум дӯстон азиз 40000 сум мега. Исфара дайне ки камтар фикр мекунем ки одамои Душанбе восе клубда дуртаракай. хай бо худтон далши пирсон шен. Шояд ки доставкатонам бикунам бачаҳо азиз. мегзарем ба 11-умин мошини фурӯшӣ. Lacetti Chevrolet астае ки солаш 2005 сол бачаҳо азиз ки дар шаҳри Душанбе 38000 сум мегашад. Бензини холӣ, объемаш 0.6 коробка автомат. Намедонам мотори Матиза задан, мотори чӣ меган 0607 задан ки мотораш 06 буда автомат бой. хоб мошинча ҳолати хуби техникида қарор дора. Мега камбудӣ надора. Мегири роҳат мекунӣ, ҳай мекунӣ мегарди. Утил дора, ҳуҷҷат 1 сола. хайдор аниқ боша, занг занам, муомилаи соз мекунем. Просто сум дар кор 38000 сомон мегем ша. мегзарем ба 12-умин Astra G фурӯшӣ. Opel Astra F будааст. Opel Astra F астае ки солаш 92 сол. нигоҳ кунед бачаҳо, 92 сола мордои зур. дар шаҳри Хуҷанд 34500 сум меганша. Бензин плюс газ, мотор 1.6, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон ҷош задагӣ нестай. мотор зур, чашкош зур, техосмотр ҳай, утилизатсия ҳай, люк. хоб салон тоза, ходовой зур, бартерам мешавад бачаҳоз. харидори аниқ занг зананд. 34500, 92 сол номери транзит, айчод баровардагӣ тайёрай. яъне ки мошин на воздух мегирен, баъном мекунӣ, ҳайка мегарди. камтар фикр мекунӣ қиматарак, яъне ки аз рӯи гуфтаҳои соҳиби мулк мошинча тоза ҳаг, қонуну қоидаш қатъӣ. занг зад далчи худтон пурсем бачаҳо азиз. мегзарем ба 13-умин 2107 фурӯшӣ. ваз 2107 астае ки солаш 2004 сол. анаи мошин дар шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина. 15500 сомон нарх. краска сафед. 15500 муомила дорад. Бензини газ ҳаракат мекунад. моторчаш 1.3, коробкаша механика. рақамҳои дастӣ 8008 ахириш занг зад пурсен. ассалому алайкум, мошинча нахаду, яъне ки ба таърифа нестайне ки мегау хизмат кадестай. дуд мекуна.
хулоса мегирен ҳай када мегирен хадавои кадан дар кора камтар документош яъне ки надора документа надора бисёр арзон намешавад 15500 сум 13 поён яъне ки чӣ меган расчётотона нагирен ҳами 13 боло боша агар савдо мешавад 15000 меган ҳами 13 боло муомилаи соз мешавад азиз. мегзарем ба 14-умин мерседеси фурӯшӣ. мерседес бенз Е-класс ҳастай бача азиз ки солаш 95 сол. одамое ки Е-класс хоҳиш кардем намара ма мондем ша шаҳри бохтар қурғани пешина 37000 сомонӣ. мерседесом гарани мошинаи бақувватан фақат бензини газ мотор д коробка механика. хуб ҳуҷҷат то 2026 ҳастай беҳуда нанависен харидори аниқ фақат алиши варианта мешава ай 95 сол боло боша агар мерседесо алиши вариант ҳастанд мерседесои 210 ё зайчико боша агар пешниҳод кунед алиш мешава мега 37000 ба нарх варианти алиши бо мерседесои 95 сол боло. ва дӯстон лайкҳоро монед дар канал подписатсия кунед фикротона комментария кунед аз куҷо то чанд сума кадом маркаи мошин дар кор чанд сотих чанд хона дар кор нависен таги комментария худо хоҳад иншоалло ҳаракат кардан наворатон мекунем бачаҳо. мегзарем ба 15-умин Opel Astra фурӯшӣ. хечбеки тозаҳаки зураки фасонак ёфтем бача ки солаш 98 37000 сомонӣ. газ плюс бензин объем 1.6 коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. краска нав кардагӣ мотор нав 4 диска баллон нав бе утилизация бе документ айнеки бача азиз краска ҳама қонун қоидааш хати ҳама ки утили документ надора 37000 сомонӣ мега муомилаи созам када мешава бача азиз. хуб дӯстон чизе ки роӣ кардан чизе ки хоҳиш кардем чизе ки ёфтам чизе ки мисол қабул кардем ҳамаша хушрӯ када то ҳадди имкон монтаж када эълонтон кардем. далчи бо чизе боша рӯи кунед реклама када фурӯшта бигузорем баъдан барои реклама муроҷиат бикунем. рӯи экран мебурад номери ма хона замин мошин чизе боша дар 5 канали ютуби плюс дар тикток инстаграм реклама када фурӯшта мегузорем. зиндаву сарбаланд бошем.